3 сол кафедраи ҳарбӣ хондем ва яъне билет мегирем, моёна илтимос ҷавоб диҳем. Ҳама бояд хизмат кунад. дар ҳоле ки як фарзанд дошта бошӣ, даъват мекунам ба хизмати ҳарбӣ. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба соф савдо муроҷиат намоед. доруҳо доставка низ карда мешаванд. рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо соф савдо бошед. офиси соф савдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. видеои имрӯзаи мо оиди суханронии вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия дар мавзӯи пурра барқарор кардани парвозҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. мо айни ҳол дар ҳамин мавзӯъ камтар суҳбат мекунем ва дар идомаи барнома ба саволҳои равонкардагитон ҷавоб мегардонем. то охири навор бо диққат тамошо кунед то ба саволотон ҷавоб бигиред. вазири корҳои хориҷии Русия гуфт ки тарафдори пурра барқарор шудани робитаҳои ҳавоӣ бо ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. бинобар бемории парвози маъмулии ҳавопаймоҳо миёни ду кишвар қатъ шуда, бисёре аз оилаҳоро аз назари моливу иқтисодӣ дар вазъи ногувор гузошт. парвозҳо аз оғози моҳи апрел имсол ба шумори маҳдуд сурат гирифтаанд. изҳороти вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия рӯзи 19 май ва пас аз мулоқоташ бо вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин дар шаҳри Душанбе садо дод. вай гуфт: мехоҳем ки ҳарчи зудтар парвозҳои бештари маъмулӣ миёни ду кишвар барқарор шавад, аз ҷумла барои он ки донишҷӯёни тоҷик ки дар мактабҳои олии Русия таҳсил мекунанд ба дарс раванд. шумораи онҳо 20 000 нафар мебошад. яъне шахсиятҳое ки дар Федератсияи Россия таҳсил мекунанд, донишҷӯё аз ҷумҳурии Тоҷикистон баробар мебошанд ба 20 000 нафар. ва рӯзи 19 май ҷаласае баргузор гардид дар шаҳри Душанбе ки вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия бо вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқот карданд ва вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия қайд кард ки ҳарчи зудтар мехоҳанд ҳамаи парвозҳоро барқарор кунанд. яъне айни ҳол парвозҳо барқарор шудагӣ ҳаст, лекин камай парвоз ширкати Somon Air ва Ютер як парвозӣ ба анҷом мерасонанд. ба ҳамин хотир ба хулосае омаданд ки парвозҳо ҳарчи зудтар ҳамаш ба ҳамаи шаҳрҳои Россия аз Тоҷикистон кушода карда шаванд. ва инчунин вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия дар робита бо вазъи муҳоҷирони тоҷик дар Русия гуфт: ҳамкориамонро дар бахши муҳоҷират мусбат арзёбӣ мекунем. дӯстони тоҷики мо ваъда доданд ки барои гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни муҳоҷирон дар бораи риояи қонунгузории Федератсияи Россия чораҳои иловагӣ меандешанд, дар ҳолате ки пеш наояд ки имрӯз мо дар борааш гуфта истодаем. дар мавзӯи корҳои фаҳмондадиҳӣ дар назар доранд ҳама ҳуҷҷатгузориҳои муҳоҷирора ба ҳамун шуъбаҳои маҳаллии зистшон пешниҳод карданд. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, Федератсияи Россия муҳлат додагие барои пешниҳод кардани ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон. акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Маҷидов Муҳаммад нависта: якай сорбон ҳамин правара аз Россия гирифтан метавониста бошем аз посолство ҷавоб диҳед. зарур аст, пешакӣ раҳмат. мутаассифона через посолство права гирифтан намешавад, чунки дар ҳолати дастрас кардани ҳамин ҳуҷҷати ронандагӣ шумо имтиҳон месупоред ва бидани хитон дар ҷумҳурии Тоҷикистон зарур аст. Толиб нависта: якай сорбон ман донишҷӯи курси 4 имсол донишгоҳро хатм мекунам. 3 сол кафедраи ҳарбӣ хондем ва яъне билет мегирем, моёна илтимос ҷавоб диҳем. мутобиқи қонунгузории нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои хизмати ҳарбӣ, ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ӯҳдадор мебошад ки хизмати ватан кунад, новобаста аз ӯе ки кафедраи ҳарбӣ хондагӣ ҳастен ё ки дар оянда мақсад пеш аз қабул кардани ҳамин қонун шумо мехонден кафедраи ҳарбӣ, 1 сол хизмат мекунед. ба истиснои баъзе ҳолатҳое ки қонунгузорӣ худаш муайян кардагие, баъзе шахсиятҳоро барои даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ, мисол шахсиятҳое ки беморӣ доранд ё ки соҳиби 2 фарзанд ҳастанд, ҳолатҳоеро ки қонун манъ кардагие, ҳамун ҳолатҳо даъват карда намешаванд. ғайри ӯ шахсиятҳо ҳама бояд хизмат кунанд. шахсое ки донишгоҳ хондагиянд 1 сол.
фарҳод нависад: салом алайкум акаи Сорбон, ами раисҳои Хуҷанд, Москва ёки Душанбе, Москва чанд ҳазор аёзӣ? билетҳоша дар назар дошта бошӣ, агар ами 8500 ёки 9000 да дастрас карда метавонӣ. Олимов Фарух нависад: салом Сорбон, ай ҳамиқа гап заданда ҳаррӯза нархҳои билета бугӯй чанд сима ин хубтара. Бародари азиз, ма кӯшиш мекунам ки камтар барномаҳоро тағйирот ворид кунам, чунки ҳар рӯз агар ма дар бораи нархи билет гап задан гирам, фикр мекунам баъзе нафарода намешора як хел рафтани барномаҳо гап мезанем, не ки кӯшиш мекунем ки савол ҷавоб кунем ва боз хабарҳои нав ба шумо расонем. Баха Атоев нависад: салом ака, як савол доштам. РВП гирифтам, бо ЗАГС ма метавонам сразу развод кунам ва дальше паспорт гирифтам метавонам? Раҳмат пешакӣ. Бародари азиз, як мавзӯъ тайёр кардагем дар бораи дастрас намудани РВП ва дастрас намудани вид на жительство ва гирифтани шаҳрвандии Россия. Пага ё рӯзи дига наси пешниҳодтон мегардонем. Дар уҷа мо ҳамаша фаҳмондагием, мефаҳмонем то ист чӣ роҳҳо дора ва чӣ хел дастрас мекунен, асос чӣ шида метавона. ҳамун барномаро интизор бошем, дар уҷа маълумоти пурра пешниҳодтон мегардонем. Азимҷон нависад: акаи Сорбон, сози хуби чанд бор шид менависам, ҷавобам наметиҳӣ. Савол ҳами ки як братишкам Россия рафта буд, бедокумент гашт я сол. омаданашда депортш кардия, номша алиш набрава мешава, документ наба ин номуш яъне патент қоидави ҷавоб теҳ намешава. бародар дидаву дониста қонуна вайрон кардан и аз назари қонун ҷиноят, дар ҳоле ки ному фамилияро иваз мекунен, шумо вориди Федератсияи Россия мешавед. мутобиқи қонунгузории Россия ҳар касе ки ному фамилияша иваз мекуна ворид мешава, ӯ шахсията агар ки дастгир кунанд ҷаримааш мекунанд ва пас аз дастгир кардан, мисол агар авфи муҳоҷирон шава, дар авфи муҳоҷирон ана ҳамин гуна шахсиятҳо дар рӯйхат дохил намешаванд. Рамз Сиваф нависад: 12 май бе основания омадам, гузаштам, билет 8500 сомон харидам ба Уральский. Мурод нависад: ассалому алайкум бародар, ма гражданини Россия ҳастам, ма метавонам аз Тоҷикистон ба мошин бирам Самарқанд, аз он ҷо ба самолёт ба Москва парвоз кунам. роҳҳои заминӣ кушода шудагӣ нест. аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Узбекистон ҳам ба ҳамин хотир бо тариқи мошин рафта намешавад. Простой парень нависад: дар бораи парвози Северный ветер моҳи июнда билет гирем, парвоз карда метавонем? бародарои азиз, чӣ хеле ки ба ҳаматон маълум аст, ҳамин ширкате ки худ ном гирифтиёзӣ дар шаҳри Душанбе ва дар шаҳри Хуҷанд, шахсиятҳое ки ҳамин ширкат билет харидагиянд, парвоз карда натонистаистанд, яъне ки манъ кардагиянд парвози махсус ҳамин ширката. ва оли ягон пешниҳод ё ягон дигаргунӣ ё ягон ахборот оиди ҳамин нестае ки дар оянда ин ширката иҷозат метиҳанд ё ин ки не. 2020 нависад: барои аблава як видео кунем. гап нест бародар, рӯзои наздик як видео мекунем. Раҷабов Шаҳбоз нависад: салом бародар, як бор саволам да ҷавоб те дастгирид мекунем, ҷавоб те як бор 15 намуд саволу додам, ҷавоб наметӣ. ма дар Москва ҳастам, ма Тоҷикистон равм ҳафта пас баргашта Россия омада метавонам, бо меган бояд 3 моҳ пас биёи Россия. бародар, ман дар ҳамин савол чанд бор ҷавоб додагӣ ҳастам. шахсиятҳое ки аз Россия меоянд ба ҷумҳурии Тоҷикистон, ин чиз ба ҳама маълум аст ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия рафтан камтар мушкил аст чипта дарёфт кардан ё ки қимат бидани нархи чиптаҳо. ба ҳамин хотир ҳозир ма тара бугум ки ту меои 3 рӯз пас ё 1 ҳафта пас абрат нагашта мерай, фикр мекунам хуб нест, барое ки агар чипта дарёфт кунӣ бо нархи арзон ё ки саросиматар бигирӣ, 10 рӯз 15 рӯз пешакӣ мегирӣ. вале ягон ахбороти нав агар шава, парвозҳо зиёд шаванд ё ки парвозҳоро ҳамаша барқарор кунанд, ӯ вақт мешава. айни ҳол парвоз камай парвозҳои барқарор карда, ба ҳамин хотир дар муддати 3 рӯзу 5 рӯз 1 ҳафта фикр мекунам абрат нагашта рафта наметавонем, дар ҳоле ки аз Россия биёин Тоҷикистон. агар Ислом ТВ нависад: салом, як фарзанд дорам, фарзанди дуюм 6 моҳа таваллуд нашидай, аблава меқапа пешакӣ раҳмат. дар ҳоле ки як фарзанд дошта бошӣ, даъват мекунам ба хизмати ҳарбӣ ва дар рафти хизмат карданат агар ки дуюм фарзанд ба дунё омад, дар ин вақт ҳамун ваени билети чӣ хеле ки 2 сол хизмат кардагиҳо мегиранд, ҳамун хел ваени билет гирифта ҷавоб метиҳанд шуморо. Муроҷон нависад: салом алайкум ака, ман медонам ки комменти маро мехонед, ака шумо да савол Россия рафтани ма Россия билет гирифта равон кунанд мешавам, да пешакӣ ҳазор раҳмат, ҷавобашро интизорем.
аз Россия бо тариқи онлайн, яъне бо тариқи интернет чипта харидорӣ кардан барои аз Тоҷикистон ба Россия рафтан намешавад. Мутаассифона иҷозат додагӣ нестанд. Агар ай Россия Тоҷикистон омаданӣ бошед, мешавад через ҳамон интернет билетона бигирен. Ай Россия бигирен билета бигирен ай Тоҷикистон одам биёя ба он билет, хеле намешавад. ҷони нависай: салом акаи Сорбон, билета дар Тоҷикистон ҳама ҷо шуда мефурӯшанд. Пешакӣ раҳмат. Не бародари азиз, танҳо дар фурудгоҳ дар Хуҷанд агар боша, мисол дар фурудгоҳи ҳам Хуҷандай дар шаҳри Душанбе боша, агар дар авиакасаи Зелёни бозорай дар Қурғанам ҳамихелай, умуман дар ҳама ҷо чӣ хеле ки пештар буд хеле нестай. танҳо ҷойҳое ки муқаррар кардагиянд дар ҳар як ҷо, дар як шаҳр бигем як ҷода билета ба фурӯш гузоштагиянд, аз ҳамон ҷо метавонем фақат дастрас кунем. Самандаров Али нависта: яка ҳамин савола ҷавоб гардон. Аз 18 сола мебаранд хизмати ҳарбӣ ё аз 21 солагӣ? Илтимос ҷавоб деҳед. албатта ки аз 18 солагӣ аллакай шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунам. Юсупова нависта: салом алейкум ака, билети арзон ай куҷо ёбем? Мешава бо ду кӯдакам 30 000 сомон шидестай. айни ҳол нест билети арзон, аммо 8000 9000 сомона дар бар мегирад. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дига дошта бошед, дар комментария саволотонро пешниҳод кунед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои дигар.